Ассалому алайкум. Мана, 2015 CRD 133 Портер 2, наворотош бисёр зӯр гусиян, 119 ҳазор ба бурафтагӣ. Хай, агар вай бошад, агар иншоалло инимоям 2015 мебурад, ҳамба интизор шуетон. Рафтем Портерҳоя обзорош ба. Бародарон маслиҳат доданд, ки гапҳои чати-пати занед, барое ки одамо интерес пайдо кунанд. Ман гуфташам, ки ман барои шумо 2016 ёфтам, нархаш 116 ҳазор бошад, гуфташам. Мана, ҳамун гапа гуфтем. Вагон 2016, нархашам 116 ҳазор, дигар савдо намешавад. 780 238 92 780 238. Ман агар маъқул бошад, занг зада гиред. Мо рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамокҳо ҳаст, намудои переключателё, намудои салон, сиденье спалкаш будааст, потолоко тоза, руль обычный, пробегаш 414 ҳазор, наворото ҳаст, кондитсионер, обогрев, подогрев ҳаст, скорость механик, скорость механик, намудои бирка, биркава 2015. Хай, малаш, балоно протекторош ҳаст, зӯр. Бинем, ҳафтагӣ ё неми, ҳозир мебинем. Так, ящикчо ҳаст, балони пушт протектораш тоза, оцинковка борт нав, оцинковка борт нав, тоза, зӯр. Балони пушта протекторашо гуфтем, зӯр. Запаски ини ваяш пушташанда протекторош ҳаст. Намудои обшивки тарафи пассажирка, намудои торпеда, ин латташона өсм патоем, намудои сиденье, намудои сиденье, потолока гуфтем, тоза, торпедашам тоза будааст, торпеда тоза. Аз маълумоти бояд такрор. Вагон 2016, 92 780 1938, 116 ҳазор кисам. Боз ман агар маъқул бошад, савдо карда гиртон, не, агар маъқул набошад, агар просто спамит кун то ҳамин номер ба худаш бибиёд. Мегӯям, ки телефон намеша канали ту. Бародару қандӣ арои дархостата, бародар гуфтанд, ки запрос додам, барое ки Портер барои гов мол кашондан борташ баланд бошад. Гуфтан, 2015 CRD 133, 120 ҳазор гуфтан, боз савдо мешавад. Арои дархост рафтем салон ба. Намудои обшивка, электропакет, центрозамок, переключатель, боковинка, намудои салон, сиденье спалкашай, потолоко, намудои руль, мультируль. Пробегаша ҳозир агар бинем, агар калид нест, ҳозир аз соҳибашон мегирем. Хай, ҳозир соҳибашон рафтанд, калид ба худи соҳибашон калид нест ҳоли ва ё соҳиба шиштиян. Мо инҷо офтобба гарм шуда, дунем мошинашон мешинем, не ки инҷанда кондитсионер ҳай вай, обогрефи ини боковинкаҳо, дута боковинкаҳо обогрефаш будааст, телевизор ча, яъне ки задний камера, задний камераш ҳайксан, кондитсионераш кор мекунад, намекунад, ҳозир мефаҳмем. Скороста механик шиштаи кагабишне, мультируль гуфтем, рулош мультиш наваш, модели наваш. Ҳозир скороста баҷа мебинем. Тамом, намудои не, тамом, 153 ҳазорта нишон додааст пробегаша. Мани намудои мультируль, мультируль види наваш каде, мониторо гуфтан, ки андроид, кондитсионер 100% кор мекунад, бехавотир гуфтан гиртон. Номери телефоншона ҳозир боябо такрор мекунем. Намудои бирка, мана, намудои бирка. Яке ягон кас дакор шуд, мезанад, мебинад. Так, протекторои балонои пешишам ҳаст. Мана порт, яъне борташ чӣ хеле ки гуфтем, барои гову мол кашондан бо борти баланд кардагиш. Ин самосвал не, гуфтем, пушташ соя будааст, ҳамун соҳиба одам шудем, а пушташ гифта натавонистем. Оцинковка борташ нав бу ҳами оцинковкаш ё вайме беуи ини худаш родной, беуи ини худаш родной. Обшивки тарафи пассажирка, торпеда гуфтем, тоза, сиденьеҳо топа тоза, намудои спалкаш. 2015 вагон як CRD 133 арои дархост, борташ баланд карда шудаги, барои чорво кашонӣ, 120 ҳазор кисан, боз савдо мешавад. 92 765 17 55 17 55. Агар маъқул шуд, занг зади, савдо карда гиртон. Бонгои навбатӣ, вагон 2016, бонго 3, 145 ҳазор кисиам, боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрзамокҳо, намудои салон, намудои сиденье спалкаш нест, борташ дароз, потолок тоза, руль обычный, руль обычный. Агар калид бошад, калид ҳай, иншоалло. Кани 292 ҳазорта нишон додааст, 292 ҳазор пробег дорад. Обогрев, подогрев, ҳай, подогреви руль, обогреви стул, кондитсионер ҳай, скорость механик, шиштаӣ, сиденьяҳо тоза. Так, намудои бирка, баллони пеши протекторош топа тозӣ, наҳпа нав аст. Так, намудои борт, оцинковкош ҳозир, оцинковкош ини худоаш кросям нав задагӣ не, нав задагӣ не. Так, ящикчаҳош ҳай, ящикчаҳош. Намудои обшивки ини пассажирка, торпедаҳош тоза, сиденье гуфтем топа тоза, сиденьяш топа тоза. Ҳозир ба яба маълумот такрор мекунем. Вагон 2016, Бонго се, 145 ҳазор кисанд, боз савдо мешавад. Ман агар вай бошад, агар харидорои аниқ боштон, агар комментарий навистон, номершону менависем, номершону мепатам, мана занг зада савдо када мегиртам. Форте навбати вагон 2017, 00 07 2644 ҷои шудаш, 125 ҳазор сен, дигар савдо намешавад. Рафтем салон ба. Намудои салон, так, тарафи тарафи шофёрка, намудои салон, сиденье, спалкаш нест, потолоко тоза, руль. Так, пробегаш агар бинем, калид нест аст. Хай, ҳозир асоибашо мепурсим. Пробег ваҳо, приборо, наворотош бисёр. Намуди бирка, протектори баллони пеш нормальный, тоза, намудои баллони пушт протекторош зур, лекин афсӯс, ки бачокчени ва ящикчени запчастьмонакаш нест аст. Оцинковка борташ тоза, нав. Баллони пушт гуфтем, протекторош този зур, този зур. Ини обшивки тарафи пассажирка ду харошта шудагӣ, торпедаш камтар инҷаҳо, сиденьяҳо инҷаҳо. Аз маълумоти бояд ҳозир такрор мекунем. Вагон 2017, 92 758 90 60, 133, 125 ҳазор гуфтан, дигар савдо намеша. Агар маъқул бошад, ҳамин номерро занг занитон. Форте навбати вагон 2015, 799 94 100 125, боз савдо мешавад, сиарди 133. Рафтем салон. Намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, центр замокҳо, намудои салон, сиденье, спалкаш нест, потолок тоза, намудои руль, мультируль будааст. Агар калид бошад, агар бисмиллаҳ, 153 ҳазорта нишон дод пробегша, кондитсионер, обогрев, подогрев, наворотҳо ҳаст, скорость механик, шиштаӣ. Намудои берка 2015, мана протекторҳои баллонҳои пеш, намудои баллонҳои пушт, намудои борт, мана оцинковкаош нав, ящикчаш лекин нест аст, ящикча нест барои запчастмонику ва запаскаҳошам ҳаст. Баллони пушти гуфтем, протекторош ҳаст, тоза. Намудои обшивки тарафи пассажирка, торпеда, торпедаҳош тоза, сиденьяҳо каматон из дорад, сахт дору мӯл молдагӣ, ҳама дастма мешинад. Торпедаи гуфтем тоза. Аз маълумоти бояба такрор мекунем. Вагон 2015, 92 799 94, 125 ҳазор кисам, боз савдо мешавад. Мана агар маъқул бошад, занг зада савдо карда гиред. Бонго се вагон 2017, 732 04 00, 155 ҳазор кисам, боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, намудои салон, спалкаш нест, борташ дароз, элбан, мульти руль. Агар калид бошад, агар кани калид, калид ҳами, бисмиллаҳ, 108 чанд, 180 ҳазор нишон додааст пробега. Манами кондитсионер, обогрев, подогрев, руль, боковинкао қар мешавад, телевизорчаҳош ҳаст. Мана скорость механик, намудои бирка, намудои бирка, намудои баллонҳои пеш протекторош топа тоза, намудои борт, баллонҳои пуштам протекторош тоза, зур. Сеткачаҳош ҳаст, ящикчаҳои ини электронка ҳаст. Ящикчаҳош ҳаст, запаскаҳо нахпа нав ба сарахош намай. Протектори баллони пушта гуфтим, топа тоза. 14 ми баллони пушт? Пеш 17, пушт 14 гуфтосян. Яъне намудои обшивки тарафи пассажирка, торпедао тоза, намудои мотор мана. Топа тоза кадаги. Хоб, баъзи маълумотро байбо такрор мекунем. Баъзи маълумотро гуфтанд, ки рангаш родной, камераҳои ёнангӣ, парктроникош кор мекунад, болошанда ящикчаш ҳаст. Мана маълумоти пурра, агар вай бошад, агар 732 04 00 метавонед телефон кард, занг зад, савдо кард, гиред. 2017, 155 000 кусян. Рафтем портери навбатӣ. Магзи 2014, сета 4 17 7 17 00. Короче, озе абзорҳое кидем, ҳамаш арви дархост шуд, нархҳои арзон каде. Агар вай бошад, агар бо ягон дархост чиҳо бошанд, агар ҳатман комментария нависитам. Комментарий, комментарий. Аке Диловар ку? Секин бу рафт набошад. Абзорҳое кардем, ҳам портиро як бора ё биё напоследок, айку напоследок портер яка, як портер яка видео кунем. Самбуса, самбуса чва. Портер як бонгои хай самосвал ка видео кардагӣ, канал ба ҳаст, бонгоҳо канал ба ҳаст. Ин чордара, чордара видео кардагӣ. Анаку портер як, портер як ва омадем. Портер як соҳибаш кани, портер як кани, шинос шинос будан. 80 дами ман ин кавута гуфтасям, ки 70 000, 2002, 792 775 80 10, 70 000. Ин доруи задагӣ офтоба ку эҳе бухор шуда, ганда сахт, бӯҳои необычный шинӣ, беҳуш мешӣ, беҳуш. Сеткачаоша задагӣ, маи қапи мерева сеткачи каде. Худата дидимӣ? Худата дидимӣ? Дидагид не? Ой, ҷага. Так, хушбе када, ранг кадаги. Бас манҷа хаю ин камбуди ина мошина кови айку пеи ҳам биромдан мегира, эснаш дирдиги, эснаш халта шудаги, эсинанда болтош нест. Короче, ман хел биромдан мегирад. Ана мошинча хардаги, бурафтасям. Ана бо якти дига, ҳозир бо якти дига мегузарад. Пеи ҳам гузаштасям ку. Хай, ман гузашта гирам, гузашта гирам. Ана 92 775 80 10, портер як, 70 000. Боз савдо мешавад, занг зада савдо карда гиритон. 1000 ябор мошин бурондани саркат кун. О, кане бо кадомиш ин шумо ҳамин кавуд ме чанд буд? Солаш чанд? 2001, 73 000 мана. Инандиам сеткичи меқапакаш бас мана. 2001, хай, боли мени ини ба маъни чӣ бас салонаш нисбатан ҳозиранги пешанги. Пробег ҳашт мива ё семи се будааст, ман ҳашт дидиям. Хай, пир шудим де аллакай. Балоно ҳай нормальный, баяш протекторош, балони пуш зӯр, балони пуш зӯр. Ящикча афсӯс нест. Чӣ хеле ки гуфтем, сеткичи меқапакашай, протектори балони пушта гуфтем зӯр, тоза, зӯр. Инам 2001. Ҳозир агар номери телефоншона шарм надошта гӯнага, мебинитон. Рақам, номери телефон хуб: 53 2 20 03. Ман агар вай гуфтадага 72 000 гуфтам, 73, 72 000 гуфтам, боз савдо мешавад. 2001. Мана, агар маъқул бошад, занг зада савдо карда гиритон. Инаш аз оне ки чанд буд? 99 бас солаш. Ҳа, шарм надоритон ку? 73 000, 73 000. Чун ин то рафта солаш пуш бабаровад, қимат шудааст. 230 000 та. Ин барои вай борташ баланд ки ҳай, барои ҳамон арои дархост вай кардим ку, видео гифтим. Портер дуя барои гӯспанду гову вай кашонда, самосвал не, бортдор. Ини портер не, ини худаш басе, ини худаш. Ма ини портер ду гуфтем. Хай, салону сиденьё ҳамо соли 97 мувофиқ. Ҳозир номери телефоншонро нависта мондагӣ. Так, 770 21 70 11 каде. Агар маъқул бошад, занг савдо карда гиртон. Хай, бо инҷа чордараш ҳай, чордараш 2002, пробег 221 092, 916 22 44. Номери телефоншонро нависта, занг зада гиритон. Тех утил маҳпа наорта нависта монда. Инашон намедонам солашон чанд. 92 758 02 90. Мана, агар маъқул бошад ҳамин портер яко, ҳатман занг зада савдо карда гиртон.